салом алейкум дӯстони азиз, шумо дар канали Якду ва мо боша ба шумо хабари варзиширо пешкаш мекунем. Ҷастин Гейҷи Ҳабиба бо падараш дастгирӣ кард. Чӣ қадар зур метавад вақте дар як соҳаи варзиш ҳамдигария дастгирӣ мекунанд. Инчунин Дана Вайт гуфт ки бои Ҳабиб бо Гейҷи уже имзо шудестай ва ба наздикӣ рӯзи боя эълон мекунанд. ҳозир дар бораи ин хабарҳо маълумот бисёр мешавад. Барои ҳамин лайка ҷиқ ва тамошора давом будед. Ҷастин Гейҷи Ҳабиба бо падараш дастгирӣ кард. Временни чемпиони UFC дар вазни сабук Ҷастин Гейҷи ба Ҳабиб ва падараш муроҷиати хуб кард. ӯ ваъда дод ки барои саломатии Абдулманап Нурмагомедов ибодат мекунад ва ба ӯ шифои комилро таманно намуд. дар ҳақиқат ҳам дӯстон ин кори беҳтаринае вақте ки дар ин ҳолат варзишгаро якдигарро дастгирӣ мекунанд. биёем мебинем Гейҷи чӣ навиштааст. беҳтарин настройро ба Ҳабиб ва падараш мефиристам. ин мард легенда аст. барои тезтар сиҳат шуданаш ибодат хоҳам кард. дӯстони азиз, хабари хуб оиди Абдулманап Нурмагомедов. ӯ ба ҳуш омад. саломатии ӯро духтурон на он қадар вазнин мегуфтанд. ман низ ба падари Ҳабиб шифои комилро таманно дорам ва бигзор зуд ба зал баргардад ва чемпионҳои ояндаро омода намояд. ҳамааш нағз мешавад ва мо давом медиҳем. Ҳабиб Нурмагомедов ва Ҷастин Гейҷ барои бой имзо хоҳанд кард. ба бемории падараш нигоҳ накарда Ҳабиб тайёр аст шартнома барои бой бо Ҷастин Гейҷ бандад. дар ин бора худи Дана Вайт гуфтааст. касе ки намедонад, Дана Вайт ин президенти UFC аст. Дана Вайт гуфт дар бораи чӣ бо Ҳабиб гап задааст ва ин суханҳоро ӯ дар пресс-конференсияи баъди турнири UFC Fight Night 171 гуфта буд. диққат кунед ки ӯ чӣ гуфт. ман бо Ҳабиб дирӯз гап задам ва ӯ дар бораи падараш чизе нагуфт. вақте ман ирӯз дар бораи ин фаҳмидам, ба Ҳабиб занг задам. ошкоро ӯ бениҳоят ғамгин аст, аммо ӯ бачаи бақувват аст ва ҳаракат мекунад худро дорад. ту медонӣ ман падарамро чӣ қадар дӯст медорам, гуфт ӯ ба ман. ин ҳамаро таҳаммул кардан бениҳоят душвор аст. вақте дирӯз бо Ҳабиб гап задем, бениҳоят наздик будем ки ӯро бо Ҷастин ба шартнома бастан фиристем, аммо якчанд мушкилие доштем ки успети ҳал кардани инро накардем. аммо мо дар бораи ин муҳорибаро дар моҳи сентябр гузоштан гуфтугузориҳо карда истодаем. мо дирӯз бо ӯ ҳамсӯҳбат шудем ва ӯ ба мо гуфт ки ман тайёрам барои ин дар моҳи сентябр, гуфт Дана Вайт. инчунин Дана Вайт дар бораи Тони Фергюсон ва Конор Макгрегор низ ёдоварӣ намуд. мо бои Ҳабиб ва Гейҷро дар сентябр мегузаронем. Тони Фергюсон: ман мехостам ки ӯ камтар дам гирад баъди бои бо Ҷастин. дар бораи Конор бошад, ин тобистон мебинем ки бо ӯ чӣ хоҳад шуд, гуфт президенти UFC. ин буд хабари имрӯза. камтар сабр ва ҳамаш хуб хоҳад шуд. дӯстон, ҳатман ки ин видеоро тамошо карден, дар канал обуна шавен, лайк монен ва видеои навбатиро интизор бошед. хайр.